Салом духтаро, созе назен саломатиятон хубай. Тоза турецкий паплин омад бар майдаҳош. 5 метрш духтаро 190 сомон дона даяй. Оптумда бо арзон мешава. Озимаш мода глоша нишон метим. Ино фақат доставка доран. Ина марамат каседа дар корай. Нависен фақат мош мода доставка мекунем. Мана бинен чӣ ғавси хушрувай бо ай пеш мебарам бинен. Як либосаш 5 метр мешава. Ҳами 5 метр 190 сомон ай духтаро. Барш 90 дидин чӣ гилакои хушрӯ омадагия ира бинен беҳад гилаки фасон ай чанд ранг омадагия ина аҳамиятиян рулонои турки чапанаяй дидин чапана товдудагиян мана иша бинен и зардиқа хушрӯ духтарако платьяда хушрӯ мебиёя шушта шушта мепӯшен медонен ки паплинои турки беҳтаринан сифатошон ҳичи намешаванд на рангш мепара мисол на кушод мешаванд ҳечи намешаванд хулос ина бинен ай игл чанд та ранг будай марҳамат каседа дар корай нависен шумо мо шумода доставка мекунем и ҳозираш да ин нархай духтаро ояндада шояд арзон шава шояд баръакс қимат шава шумо фақат ҳамин навори ҳамирӯзара нархша бинен хулоса ҳами хел бинен чӣ гилакои хушрӯ иша бобинен аҷоибот баргак аз ин чанд ранг дора духтарако марҳамат каседа дар корай метавонен ки дархост кунен мана обтобиш бо арзонтарай ай чанд рангай духтаро ҳозир бо машмода нишон метам расветкоҳоша дар охири навор ина иша бинен турецки тоза духтаракои хушрӯ марҳамат метавонен дархост кунен иглшам хушрӯвай аз игло бо расветка доранд ина биненда айгл инаи расветка ҳастай анаи ҳастай баъд бо чӣ ранги дигаам ҳаста ази бо я ранги дигаам ҳастай духтарако мана ин ранг ҳастай мана коричневий ира бинед и 5 ранг бояд боша ҳозир мо ҳамаша шумода нишон метиҳем и расветка коричневий розовый и беҳад курта дахшрӯ мебояд духтаро фасони бадан ҳангоми курта мекунен турецкиё хушрӯ меброянд марҳамат метавонен дархост кунен духтарако доставкатон мекунем баъд бо медонен ҷада анаи ранг беҳад мада худумда маъқул шид ира бинен чӣ хушрӯ метова ҳами ду ранг дора сиёша нишон додум дар аввали навор диден духтаро баъди коричневиш ҳастай ана иша бинен бо и белмандошай инаи белмандояй духтаро белмандош чанд сумай иш 200 сомон духтаро ана инош 190 сомонӣ мана ишам 200 сомон иглшам иам хушрӯ будай киртада марҳамат барои модаротон барои мисол хоҳаротон ё хитон духтаро метавонен дархост кунен чиқа паплинакои хушрӯ и турецкиёра якта мегирен шушта шушта мепӯшен ҳечи намешавад духтаро марҳамат пеш турки аз 250 сомон поён навор кардагӣ набудама мисол туркии хушрӯ ҳозир бошад ина марҳамат 190 сомон сар мешава нархаш шумо метавонен ки ҳами чизора харидорӣ кунен мана духтаракои ёра бинен чӣ хушрӯ рангакошон мана марҳамат тоза турецки 190 сомон ай нош 190 сомон ина диден и рангаш ҳастай и ранга саршавӣ наворда бо дигар рангоша ма шумода нишон додум хулоса кадомиш ки дар кортон мешава шумо фақат скриншот карда партоен мо шумода доставка мекунем инчунин ҳоҷиёна омадагӣ ай духтаро тоза туркиш марҳамат касе ки анамихе барои ҳоҷаҳо гирифтаниян марҳамат турецки тоза ҳоҷиёна мана ма шумода ваёшам нишон тиём ки бори туркияй диден бори новинкай ҳам сабукакай ҳам шушта шушта мепӯшен и ҳичи намеша иққа иглчамайда хушрӯвай духтаро мана гилакша бинен беҳад фасонак хурсанд мешаванд модаротонда харидорӣ мекунен беҳтарин туҳфа иша бинен ана баъд розовый барои кӯдако барои духтарако марҳамат инаи розовишам аҷоиботай диден ҳамаи ҳамино бори новинкаян тамошобино беҳтарин паплини туркира бисёр буд интизор буданд духтарои мо бо махсус бесангша
ҳози омадагиай марҳамат метавонен ки дархост кунен и гилша бинен белмандо иш дусатсмашая комбахт гилакай духтаро бинен ранги комбахт метова беҳтаринай мана 200 сомон як либос шай ёдовар мешавам ки инора барошон 90 5 метрш як либос мешава ҳамин як либосшама дар назар дорум ҳозир нархша 190 сомон дигарош 200 сомон белмандо баъд анаи гилзура гили хушрӯ иш чанд смай инам белмандо иям белмандо я духтаро 200 сомонай мана гили фасон диден чихе фасонай заминаш фиолетовияй мана гилакоям хе хушрӯ дора беҳтарин бо ҳамин духтарако навори имрӯзара ҷамъ баҳс мекунем хайр саломат бошед то наворҳои оянда